ҳамасола 22 сентябр дар Тоҷикистон иди бузургдошти сардафтари адабиёти оламгири тоҷику форс, иди меросии адабию илмии фаннӣ ва ахлоқии беш аз 1000-солаи тоҷик, рӯзи ифтихор аз камолоти тамаддуни миллӣ, рӯзи тавонотарини шоири даврони Сомониён устод Абу Абдулло Рӯдакӣ таҷлил карда мешавад. ба ифтихори рӯзи Рӯдакӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 шаҳри Хуҷанд чорабинии бошукӯҳ таҳти унвони «Рӯдакӣ аз наводири халқӣ будааст» баргузор гардид. чорабинии имрӯза ки бахшида ба рӯзи Рӯдакӣ дар муассисаи мо таҷлил карда шуд, бо иштироки намояндаи шӯъбаи маориф Муаллима Раҳматова ва меҳмонони зиёде дар сатҳи баланд гузашт ки хонандагон бори дигар ба ашъори ноби Рӯдакӣ рӯ оварда порчаҳо аз эҷодиёти ӯ қироат намуданд. дар чорабинии мазкур намоянда аз маорифи шаҳри Хуҷанд, омӯзгорони муассиса ва хонандагон иштирок доштанд. чорабиниро хонандагон бо хондани шеърҳо ва ғазалҳои устод Абу Абдулло Рӯдакӣ оғоз намуда, аз хониши шеърҳои якояки хонандагон маълум буд ки ҳар яки онҳо аз сидқи дил ғазалҳои устодро вирди забон меоранд. Рӯдакӣ маъниҳои оламгирро бо забони фасеҳу шево ба инсон пешниҳод мекунад. аз ин лиҳоз арзишҳои волоии калонии Рӯдакӣ пеш аз ҳама дар он зоҳир мегардад ки ӯ ба масъалаи тарғиби некӣ ва накӯкорӣ таваҷҷӯҳи алоҳида нишон додааст. ба андешаи Рӯдакӣ инсон бояд дар ҳама кор ва зиндагии худаш ба халқ бо нияти нек хизмат карданро фаромӯш накунад. ба қавли Рӯдакӣ ҷаҳон мисли дарёест ки агар кас хоҳиши аз он гузаштан дошта бошад, яъне дар зиндагӣ ҳамеша некӣ кунад ва аз некномӣ ёдгоре ба вуҷуд оварад. Рӯдакӣ бо лафзи ҳакимонаи хеш оламро бо омӯзиши илму дониш ва рӯй овардан ба маърифат даъват намуда, илму донишро равшании дил, чароғи ақлу хират номидааст. маҳз имрӯз барои зодрӯзи мавлуди устод ки имрӯз мо 1164 солагии он касро ҷашн мегирем, чорабинии фарҳангии имрӯза дар муассисаамон гузаронида шуд. чорабинӣ дар сатҳи шаҳрӣ, яъне ҳамчун чорабинии сиёсӣ гузаронида шуд. дар рафти чорабинӣ аз ҷониби хонандагон саҳначаи тарбиявие аз рӯзгори устод Рӯдакӣ нишон дода шуд ки дар саҳна ҳар яки хонандагон нақши худро ба таври профессионалӣ иҷро намуданд. ончунон зебо шуде ки бале азизам, мебинам чашми сарамро рагудам, чашми дилам боз шуд, ман бинотар шудам. Абу Абдулло Рӯдакӣ дорои ғазалҳои зиёд аст ва бисёре аз ҳофизон ғазалҳои вайро ба оҳанг дароварда ҳамчун суруд барои болида сохтани рӯҳи мардум замзама мекунанд. дар охири чорабинӣ сухани ифтитоҳиро намоянда аз маорифи шаҳри Хуҷанд бо сарвари муассиса Гулчеҳра Муҳаммаҷонова иброз намуданд. бо ҳамин чорабинӣ бахшида ба рӯзи Рӯдакӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 шаҳри Хуҷанд хубу хотирмон ва дар сатҳи олӣ ба анҷом расид. гузориши Сабрина Сангинова, Ҷамшедзода Ҷаҳонгир барои барномаи иттилооти Паёми рӯз.